19000 рубл то 25000 рубл дар бар мегирифт. аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ворид кунанд. Северни ветер танҳо парвозша ба як шаҳри Россия баста кардагӣ. ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи имрӯзаи мо оиди як қарори нав аз ҷониби Федератсияи Россия баҳри шаҳрвандои хориҷӣ пешниҳод шудагӣ ва рафтани шаҳрвандои хориҷиро ба Федератсияи Россия ва кори ёфтани шаҳрвандои хориҷиро дар Россия осонтар мегардонад. Як чиза ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, бародарони азиз, ширкатере ки мо реклама мекунем, яъне духтури дандон, барои иди Қурбон аксия кардагӣ, бидроен аму рақамое ки дар экран аст, зангаш бизанен, кортона бо нархи арзон буд мекунад. Айноми мо гап занен, скидка дора буд. дар нусхаи қарор омадагӣ муҳоҷирони меҳнатӣ инчунин метавонанд аз ватани худ иҷозатномаи кор дар интернетро дастрас кунанд ва ному насаби худро пур кунанд. Русия лоиҳаи коргарди рақамии ҳуҷҷатҳо барои муҳоҷирони меҳнатиро омода мекунад, гуфт муовини сарвазири Федератсияи Россия. Яъне ки муовини сарвазири Федератсияи Россия қайд намуд ки ҳар як шахсияте ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мисол қарор дора, барои чӣ Тоҷикистон гуфтем, барои шаҳрвандои Тоҷикистон мавзӯи мо рафтааст, дар умум бигирем агар барои ҳамаи мигрантҳо қайд кардагии сарвазири Федератсияи Россия. ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар ватан қарор дора ва мехоҳад ки ба Федератсияи Россия сафар кунад, дар ояндаҳои наздик, дар рӯзҳои наздик ана ҳамин қонун, ана ҳамин қароршон дар амал ба вуҷуд меояд ва метавонанд ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тариқи интернет, яъне кору фаъолияти худшона аввал пайдо кунанд, ном насабшона пир кунанд, ҳуҷҷатҳои худшона тариқи интернет пирра кунанд ва баъдан ба Федератсияи Россия сафар кунанд. имрӯз мо ба масъалаҳои дастгирии муҳоҷирони меҳнатӣ диққати ҷиддӣ медиҳем. дар ин ҷо мо инчунин як ҳалли рақамро ба Бонки Авроосиёи рушд омода карда истодаем ки имкон медиҳад ки одамоне ки мехоҳанд ба Русия ворид шаванд бо мо дар Русия кор кунанд. иҷозатномаҳои зарурӣ дар интернет, ҳуҷҷатҳо, муроҷиат ба кор, ҷустуҷӯи кор, гуфт ӯ ба хабарнигорон. ҳамаи ин дар ояндаи наздик ба мардум дастрас хоҳад шуд, илова кард сарвазири Федератсияи Россия. Умед Болтаев нависад: салом алайкум акаи Сорбон, меган через Узбекистон билет гирирави Россия дар Россия документ намекунанд. бародари азиз, и гапҳое ҳастанд ки асос надоранд. через Узбекистон аллакай чандин нафарҳо вориди Россия шуданд ва айни ҳол баъзеш ҳуҷҷатгузориҳошон давом додастанд, баъзеи дигарш ҳуҷҷатгузориҳошон ба анҷом расидагии кору фаъолият кардастанд. ва ҳар касе ки агар через Узбекистон рафта боша ва документоша торӣ карда боша, дар комментария бинависонед то дигарорам бихонанд. дини зебои ман ислом аст нависта. ассалому алайкум акаи Сорбон, умедворем ки хуб ҳастӣ. номи ман Амиршо. бародар, як савол доштам. барои мошинои Спринтер 2008 аз хориҷа ба Тоҷикистон растамошкаша мегуфтем чӣ қадар аст? ҳазор раҳмати калом барои хизматот бародар. бародари азиз, дар бораи растамошка кардани мошино ма чандин бора гуфтагим ва наму нархномаҳои мошиное ки растамошка мекунанд ҳамворам дар кадом барномаи монда будам. оиди растамошка кардан, бародар, ҳамин қадар гуфта метавонам ки агар аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ворид кунанд 38% ва агар аз тарафҳои Европа ворид кунанд 43%. ва ин фоиз чӣ маъно дорад? ҳар як мошине ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад дар гумрук нархномаи худша дорад ва ба ҳамун нархномаш ҳамин фоизҳои гуфтагии мара ҳисоб мекунанд. Лола Ахмедова нависад: 1300 рубл гирифтанд. имрӯз ваксинатсия кардем Москвада метро Лужника. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад.
баёнова нависта касе ҳами комментария мара мехона илтимос ҷавобти ягон кас билет гирифтагия ҳами ширкати Северни Ветерда 21 июл мо билет дорем мегӯянд ки ширкати Северни Ветер маҳкамаи бародаро агар коммента хонде ҷавоб тиҳен худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша Северни Ветер танҳо парвозша ба як шаҳри Россия баста кардагия ба Владивосток тамом ба дигар шаҳрҳош парвозоша ба анҷом расонидааст. Идибек нависае салом алейкум акаи Сорбон ака без загранпаспорт ба Узбекистон дохил шида мешава паспорт боша загранпаспорт не ҷавоб мегуфти ака бисёр муҳимай пешакӣ раҳмат мутаассифона намешава бародари азиз. Мира нависае акаи Сорбон соли 1996 аблава мебаранд ё ки не албатта 1996 ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Азизҷон Ҷураев нависае салом акаи Сорбон ман сеюм дафъа менависам ҷавоби худро нагирифтам через Узбекистон танҳо барои гражданинои Россия мумкин аст мегӯянд ростай ихе бигирӣ бародари азиз аз Турсия аз Узбекистон ё ки аз ягон шаҳри дигае ки парвозош ба Россия кушода шудагия танҳо барои шаҳрвандои Россия иҷоза додагӣ ҳастанд мисол ягон тоҷике ки шаҳрвандии Россияро дора барои ҳамиё иҷоза додагиянд лекин ҳастанд одамое ки бе шаҳрвандӣ ва бе ягон основания аз Турсия ва аз Узбекистон ба Россия мераванд иҷозатшон метиҳанд. Азаматовна нависае ассалому алейкум бародар билет Москва Душанбе арзон мешавад мо интизорем Москва Душанбе ахирон боре ки мо нархномаҳоша пешниҳод кардагӣ будем аз 19000 рубл то 25000 рубл дар бар мегирифт ва баъди ҳами дигар арзон нашида ёли агар ки арзон шид ва моҳи дигар ки билетҳош буромаданд ҳатман ба шумо хабаррасон мекунем мегӯем. Абдуҳалим нависае прямой рейс ай Душанбе ба Москва чанд сум бошад дар бораи ҳами чиз як подробно видео мекардем. Прямой рейс ай 4500 сомон то 5900 сомона дар бар мегира лекин ба моҳҳои дигара билет дарёфт карда метавонед яъне моҳи август. Раҳим Шарипов нависае салом Сорбон бародар давоми кино чӣ шид дс бародар давоми киноро ман гуфта будам ки дар канали S-Film меброя ва оли набромадай да ҳамун каналам агар ки бромад ва дав канал бромад баъдан бо чанд рӯз пасш дари каналам пешниҳод мекунем. Бародарони азиз видеоро ҷамъбаст мекунем ягон саволи дигар дошта бошен дар комментария саволотона пешниҳод кунен ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.